тарбузای дадам тарбуз каштагӣ ҳастанд, ҳар сол тарбуз мекорану имсол мо набудем, фақат 4 соле ки тобистонда мо нестем, дадам тарбуз мекорад. ин сол тобистон мо ҳаминҷода тарбузай дадамшона фақат мехӯрем. Нилуфар себа газида монда рафта. Ча торик. Ҳама хоб. Бабай. من شخص روی جات که کامبی ایدم شد یکی مسئولیت کردن کامبی ما بودم خالی ما تو بگی دیوان میدوری خالی تو من چیزلک میکنم بعد میگه بودم دارم شخص و کار تماما میگه که اینجوری شخص و باز اینجوری در چیزای زندگی دارم برای خواهرم که از دوست چیزلک نخورد یوری تحصیلی می روی سرکیز خونه و بیتون زنم از توی اومده به توی یک بانکه چوی یا بانکه بیزین دم کشده امروز тамошобинони гиромӣ решоткаҳои оварда часпондан, аз ина балкони қафоя часпондан, ани балкони калона, ози балкони пешрафта часпондестан. Ҳама ҷо бо чангу хоку лою. Анан калони хушрӯ сиёҳушалакай гиря дорад. Решоткаҳои ман тамошобинони гиромӣ беҳад хуб карда калони хушрӯ ба ҳазур либос офтоб мекунем. Болошта лай кардагӣ ози симаша мезанем, баъд либосои ҳаминҷо офтоб мекунем, барое ки ва офтоб бисёртар субҳда офтоб ай ҳамин тарафа беҳад калони хушрӯ. Ба ҳазур курпаҳоям офтоб мекунем. 3 сол боз аст ки курпаҳои ман офтоб кардагӣ нест. Ман инҷода истодиям. Акнун оста якта офтоб мекунем. Шумо чиқа инҷо шамола шамоли вай. Мо тарафи аэропорт омадем. Аэропорти шаҳри Чкалск ва самолёташа бинан онҷода. Нилуфар давида рафт самокаташ кати. хайрат инҷо ҷои кушоду мошин пошинуқа бисёр нест. ҳама хел шамол. ин тарафаш роҳи поезд. чиқа инҷоҳои хушрӯ кардияно. мо омадан аҳамият надодем инуда ё ки надидем шуна. парид рафт самоката партов. ман ҳамин аввол ба касе
این самокат гирад ҷарима 200 сомонӣ агар вели кати дароин хайра самокат неста читим унҷа дошта ку бордюр охирашта мана инҷа хушрӯ парк кардагӣ пеши аэропорта вай тарафаша нав сохтестан чи чӯбу тахта овардагӣ мана ин самолёт тезтар медавад охи бари ҳаваи мои самоката намегирем уқа нимирада мепартату мерад лампочка ва оҳуҳоша бинанд шохҳои оҳуда лампочка часпондагӣ ин аҷоиб кардагӣ ин самолёте набинанд таги самолётда кӯдакои майдаву калон ҳамашаму читу ки шуд мешинанд качелиёда мешикананд дубор яборда чихала пеши аэропорта вай детский площадкаи хушрӯ кардиянд инҷа ҳам калону читаги качелиёшда ҳам майдаҳо бонҷа мороженое хона будем мо бепул бе ҳечиам хе омадем хона наздик гуфта ман инҷа якум бор омадистам очамшон чанд бор шуда ки инҷа мебиён нилуфар каси сиёвуш хоб хушрӯ шуда аҷоибот хай мода наздика 10 минут 5 минут 10 минута мебиёй мерасия ин детский площадка хайрат охрана ҳаст охрана гуфтаста ки барои кӯдакои майда инҷада одамои калон шудагӣ ман инҷа терминали якумаш намедонам ростига инҷа кушода бошад инҷа кушода ҳай ба фикрам вай тарафа бинанд вай тарафаш чие оча ҳона вай тараф вай тараф ин тарафаш терминали як я бор пеши фонтан равем гуфтум мана чӣ хел хушрӯ кардагӣ аҷоибот фонтанаша вай тарафаш чие фурудгоҳи ин тарафаш балинса хушрӯ ана вай оҳуҳои аҷоиб кардиянд шохоша